ана кун. Агар ки инвестор бошӣ, мисол, ту метуни ки як бизнес ба инвестиция накун. Чунки як вай бизнес банкрот шуд, ҳамин пулат нест мешавад. Барои ҳамон инвестор чӣ хел стратегия доштанаш дорад ко? Камаш ба як чанда направление. Дута, сета и так далее направление. Беҳад зарур. Ман ҳамчун инвестор боштаги. Сарвар ман шудам, ҳамчун бизнесмен не, ҳамчун инвестор. Барои ҳамон бизнес модели ман як чанда бизнес. Якташ агар поён рафт, дигараш ёрдам мекунад. Инаш поёнтарак. Чунки ҳаёт ман гурзонданам, вот это так. Я больше наставник, чем бизнесмен. Чунки ман умрама бисёртар хулоса кардам ки умрама ман бисёртар мардума ёдтиам вай беҳтар. Ман метунам ки як бизнес ман гирифта вай калон карда равам. Не ки агар ман вақтама бисёртар илм тарбия кунам, бо беҳтар. Пуле ки ман кор мекунам, ҳамаш фақат инвестиция карда мекунам. Ё проекта мекушам, бизнес модела месозам, ба передават мекунам, команда управление мекунам, ман управление намекунам. Ман меёбам одамое ки амман нақстар управлят кардан тод. Ҳамуна худам ба партнёр месозам. Диққат. Ман меёбам одаме ки ҳамин кора амман нақстар кардан тод. Ба ҳавая ман худам ба чӣ кор мекунам? Партнёр месозам. Ба вай далши равон бурдан мегирад. Ман ин кора мекунам, вай он кора. Ба ҳамин хел шуда аста-аста пайдо мешавад.